обиҷон масаидов донишҷӯи консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи талабхоҷа сатторов дар риштаи композиторӣ таҳсил менамояд. давоми 2 соли таҳсил чанд асар эҷод намудааст. дар барномаи консертии донишҷӯён композиторони ҷавони синфи бахтиёр убайдзода бетарсу ҳаяҷон ва бо маҳорати баланд баромад намуд. обиҷон мегӯяд кӯшиш мекунад ки дар оянда иштирокчии озмунҳои сатҳи баланд аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман бошад. дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман 2-3 сол пеш иштирок кардагӣ будам ва дар даври якум ҷои сеюмро гирифтаму ва даври дуюмба ҷой нагирифтам ва ман кӯшиш мекунам ки имсол дар ҳамин озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кунаму ва соҳиби ҷои якум ё ки шоҳиҷоиза гардам. дар қатори обиҷон дар консерваторияи миллӣ композиторони ҷавон зиёданд. лутфулло раҳматулло ва эмомназар насриддинов низ дар ин консерт асарҳои худро пешниҳод намуданд. оҳангҳо аз ҷониби оркестри созҳои миллии филармонияи давлатии тоҷикистон ба номи акашариф ҷураев ва омӯзгорону донишҷӯёни консерваторияи миллӣ иҷро гардиданд. солҳои охир дар мамлакат истеъдодҳои ҷавон зиёд пайдо мешаванд. аҳли санъату ҳунар бар ин назаранд ки таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба рушди бештари соҳаи фарҳанг сабаб шудааст ки дар ҳама равияҳои санъату ҳунар ҷавонони соҳиби истеъдод кашф гарданд ва муаррифии фарҳанги миллӣ дар арсаи байналмилалӣ беш аз ҳар вақта сурат бигирад. мо бояд имрӯз шукр кунем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон дар пойтахти азизамон шаҳри душанбе консерваторияи миллии тоҷикистон ба номи талабхоҷа сатторов яъне кор ва фаъолият дорад ва дар ин ҷо дар қариб ҳамаи соҳаҳои ҳамин жанри мусиқӣ донишҷӯён аз омӯзгорони бо таҷриба яъне сабақ меомӯзанд. ман боварии комил дорам ки дар оянда аз инҳо яъне композиторони номии ҷумҳурии тоҷикистон пайдо мешавад. ин бисёр боиси хурсандист. барномаи консертии донишҷӯён композиторони ҷавон дар консерваторияи миллӣ аз 9 номера аз ҷумла меҳри ватан, орёно тоҷикистон, рақси зебунисо иборат буд ва аз ҷониби аҳли толор бо кафкобӣ истиқбол шуд.